салому дуруд ба ҳамаи дӯстон ва тамошобинони канали Футбародарон. Вақте футболбозон ғазабӣ мешаванд, дар чашми онҳо ҳеҷ чиз наметобад ва баъзеи онҳоро манъ карда намешавад. Футболи мардона яктарафист, ҳатто дар футболи занона ҷангҳои даҳшатнок мешаванд, ки дар ин бора мо дар барномаи гузаштаи худ нақл карда будем. Агар бароятон ҷолиб бошад, метавонед даромада тамошо кунед. Хуб, ҷангу нофаҳмиҳо байни рақибон дар майдон як чизи оддӣ аст, аммо агар гӯем ки ҳамдастаҳо бо ҳам ҷангу муноқиша карданд, шумо бовар мекунед ё не? Агар бовар накунед, пас барномаи имрӯзаамон маҳз барои шумост, то фикри худро иваз намоед. Ана ба чизе ки ҳамеша 100% боварӣ буд, ин коэффициентҳои баланд ба ҳамаи рӯйдодҳои варзишӣ дар як X аст. Регистратсия осон, бонусҳои гуногун ва пур кардану гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё. Вале муҳимтар аз ҳама, бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфуд. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳимоятгари Галатасарай Маркау беақл будани худро дар яке аз бозиҳо ба ҳама нишон дод. 30 дақиқа пеш аз анҷоми бозии зидди Гиресунспор, ӯ аз суханҳои ҳамдастааш Карим Арктукоглу сахт ранҷид ва ғазабнок шуд. Сипас ӯ Каримро бо сараш зада барояш якчанд шапалоқи обдори дигар зад. Карим футболбози доно будааст, зеро дар ҷавоб ҳеҷ кор накард. Ин ҳолат аз мадди назари довар дур намонд ва ӯ пас аз тамошои вар ба қарор омад ки ба Маркау корти сурх диҳад. Бо ҳамин муҷозотҳои Маркау ба анҷом нарасиданд. Болоин Федератсияи футболи Туркия ҳимоятгарро боз аз 8 бозии дигар маҳрум сохт. Ирландиё ҳам нисбати ҳамдастаҳои худ ҳурмату эҳтиром надоранд. Дар бозии дастаҳои Глентаран ва Колрейн ҳисоб 2-1 ба фоидаи соҳибони майдон буд, вале меҳмонон тавонистанд ҳисобро баробар кунанд. Ин чиз дарвозабон Аарон Маккериро сахт ғазабнок кард. баъди гол хӯрдан ӯ дарҳол назди ҳамдастаи худ Боби Берс омад, зеро ӯ дар маркази майдон ба хатогӣ роҳ дода буд. Маккери ҳамдастаашро ба замин афтонда аз гиребонаш қапид ва мехост ӯро занад. Дар ин вақт ҳамдастаҳои дигар барои халос кардан омаданд. Барои ин кораш дарвозабон корти сурх гирифт. Ана моҳи ноябр дар чемпионати Норвегия ҳодисаи баръакс рух дод. Дар дақиқаи охирони бозӣ дастаи Кристианссон дар майдони худ аз Викинг 2-3 шикаст мехӯрд. соҳибони майдон кӯшиш мекарданд ҳисобро баробар кунанд, аммо корашон омад намекард. Дарвозабони меҳмонон сахт ғазабнок шуд, ҳарчанд ки онҳо ғалаба мекарданд. ӯ ба ҳимоятгарон дод зада гап мезад, вале яке аз онҳо дигар бардошт накард ва дарвозабонро тела дод, чунон сахт ки ҳамдастааш ба замин афтид. Бале дар ҳақиқат ҳимоятгар дарвозабонро тела дод, аммо бибинед ки ӯ чӣ тавр бозии актёрӣ нишон дода воҳиманок ба замин афтид. Барои ин кораш ҳимоятгар корти сурх гирифта майдонро тарк кард. футболбозони дастаи ҷавонони Коринтиас низ нисбати дарвозабони худ норозигӣ баён карданд. Ин пас аз бозӣ зидди Фламенго буд ки дар он Коринтиас дар силсилаи пеналтиҳо бой дод. Якчанд бозингарон аз дарвозабони дастаи худ сахт норозӣ буданд ва мехостанд ӯро ҷазо диҳанд, аммо танҳо як нафар тавонист зарбаи зебо занад. Ҳангоме ки дарвозабон бо якчанд нафарон муноқиша мекард, яке аз ҳамдастаҳояш бераҳмона парида ӯро ба рӯяш зад. Мо намедонем ки дарвозабон чӣ гуноҳ кард ва ба чӣ хел хатогӣ роҳ дод, аммо аз ин ҷанг бармеояд ки кор хело ҷиддӣ буд. На ҳама вақт ҷанг байни ҳамдастаҳо аз пушти натиҷа ва ё бозии бад сар мезанад. баъди анҷоми бозии Порту Фаренсе ки дар он соҳибони майдон бо ҳисоби 1-0 ғалаба карданд, футболбози ба ҳама шинос Пепе назди ҳамдастааш омада хост ӯро бо пирӯзӣ табрик кунад, аммо ӯ ба Пепе ҳеҷ чиз ҷавоб надоду ӯро ғазабнок кард. баъди ин дар майдон муноқиша сар зад. ҳамдастаи Пепе дар мунтахаби Португалия Криштиану Роналду ҳам баъзан вақт худро идора карда наметавонад. Дар бозии чемпионати Италия зидди Сасуоло пас аз партофт Роналду тӯбро хато қабул кард ва он ба дасташ расид. Криштиану аз хатогии худ чунон ғазабнок шуд ки тӯбро бо тамоми қуввааш ба рӯи ҳамдастаи худ хедира зад. Албатта Роналду қасдан хедираро нишон нагирифта буд, вале бечораи Сами ба нокдаун рафт. пас аз ин амалаш Роналду зуд пушаймон шуда ба кӯмаки хедира шитоб намуд. вақтҳои охир мо дар бораи Марио Балотелли қариб ки ягон хабари нав намешунавем. ӯ дар дастаи Адана Демирспори Туркия бозӣ мекунад. ӯ ба муноқишаҳо намеафтад, футболбозони ҷавонро масхара намекунад, аммо бозиҳоро бо иштироки ӯ тамошо карда шумо ба хулосае меояд ки ин ҳоло ҳам ҳамон Балотеллии пешина аст. бубинед ки ӯ пас аз иваз шудани худ дар бозии зидди Коньяспор чӣ гуна рафтор карда истодааст. ӯ ғазабашро болои ҳамдастаи худ ки дар канораш нишаста буд холӣ кард. ана ҳамин гуна ҳолатҳои ғайриоддӣ байни ҳамдастаҳо. дӯстон, мехоҳем ки шумо ҳамеша дар лабонатон ханда бошаду табатон болида. барои болида кардани таби мо ҳатман лайкҳои қиматбои худро гузореду дар комментария фикрҳои худро баён кунед. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва рови барномаҳо Берӯз Артиков. хайр, то барномаҳои дигар.